Идинав муборак, тухмакотон қаторак, дараҳуй мекунен ё бикунем зора. эшмодан муборак, ма ира гирен, ира усумон хонашинӣ омаген. дертар биен агар не меҳмонай дар хона. ягон патинка нестай, намешаи баҳона. хай дароса ғерача ячи бida яграв, ягон чихир дуотакин тез биро бира. майли ҳама хита накади шинос, хушу нигоҳам ки мешиноси ошно. бачаи амакита ҷурашаан синфиш, ҳамсояи мо будак роҳбари синфиш. ӯ қахеши дур набидай куҷура, мегӯ хонатон бирем. не хонаи модурай, неста ягон ови шурбодору махирм. биё лучи хаб куним бо накуни сирм. ови шурбод мефура иди қурбон дар биёб. ҳатман миём қатъи хонагиё. чемай писта инаи орзуқ ба маззай, анами чизои ба мазза уже дабади маззай. е баса яки хеб биро дафша ҳамара хурдӣ. не ки тирам барои дусе биста мурдӣ. хайрияте ҷонам шидак халос, хаяму тухмам бите илтимос.